Ду дафъа озодӣ маҳрум карданда. Мисол, ана ҳозир бо вай кард шуданд, ки мо ҳамаша дар кор мемонем, ҳамаш кор мекунанд ва ё ягон гуноҳ надоранд, ягон чӣ надоранд, фақат ҳамин гӯё ки мурдагӣ гунаҳгор будааст. Анами хеле гап набошам. Ино ҳамун бача намурда ҳама гапҳоша гап зад, ки мана ҳами хеле ҳамин ҳолатҳо овардам. Ман худам рӯзи дуюмаш рафтам. Якум рӯзаш ҳушёр буд, нағз буд. Дуюм рӯз рафтам, аллакай вай вазбин, вазбин, барое ки намун духтур амиҷаш вай катер мегӯ, чӣ мегӯ, намун ҷое ки дору мегузаронанд, ҳаваяш дар замини ғалтон гирифта парфтагӣ, барое ки темболе ки вай ду дасташ дар занҷир бастагӣ буд. Ҳамун ҷони бачагиша намонанд, ки ҳамин гӯё ки дастош кушода ҷонаша тияд. То рӯзе ки ҳамин омадам, пагошам омадам, поён фуровардан, дуюм этаж фуровардан, даҳанаш ба кислород, дасташ бастагӣ буд. Вақте ки ман дод задам, ҳамин хел овои дидеш рехту, ки чишмаша кушода наметавонист, фаҳмед, ҳамин хел ови дидеш а ту тараф рехт, ки ҳамин очи ман омада ҳаминҷа дод гузорад. Ҳамин қиша ман фаҳмидам. Баъди вай дигар танеш хунук шудагӣ буд, дигар ягон чизаша ман надидам. Ҳамин хел. Ана ин ҳозир ино фикр мекунанд, ки мисол вай ғалтиду ихел а дуюм этаж ҳеч ки ғалтида намурдааст. Аз 16-ум этаж зана ғалтида, девона шудааст, не ки намурдааст. Писари худаш аз амо дуюм этаж ғалтид, соқу саломат гаштааст, намурдааст. Нахо ки як бачи калони, мисоле ки ба ақлу ба фаҳм, а дуюм этаж ғалтаду мурад, ақлан даст почеш мешикаст, ақлан ягон кифташ мешикаст. Ман бовар мекардам, ки ҳа, ин ҳамин ҷо шикасту мурд. Нахо ки вай ҳамин а дуюм этаж ғалтад, бо поён ба козырёку вай ғалтида мурад. Ман савол додам: «Барои чӣ ту худата а дуюм этаж партофтӣ?» Гуфт, ки ман, оча, ман, очаҷон, ман а дуюм этаж худама напартофтам, мана кормандони милитсия ҳами хеле кардам. Ман худаш, ман худам шоҳиди зинда, ки мана ҷиғ зада бурдан. 800 сомон дар дастам доштам, дар сеюм этаж пули мана гирифтанд, 800 сомони мана кашида гирифтанд. Ман гуфтам: «И барои чӣ пули мана мегиред?» Ман вай ба бурданам дар кор, гуфтам, духтур мерам, гуфтам. Гуфт, ки не, ин пули бачаатон набошад, агар ки пули худатон бошад, бо гардонда метиҳем, пули бачаатон бошад, мо мегирем. Ҳамин хел гуфтанд. Гашта дар мурофиаи судику ҳамин ҳамин гапа гап мезанам, ба калла нагирифтанд. Гуфтанд, ки ту пеши очеш рафта пула гирифтӣ. Гуфт, ки не, ман нагирифтем, гуфт, отказ кард. Ман он чизе ки ба чишми худам дидам, ки вай отказ кард, ман чӣ хел бовар кунам, ки бачи ман худаш ғалтидасту мурдааст? Бачи мана куштам. Бачи ман зинду саломат буд, ҳушаш дар сараш буд, бачи хушрӯ буд, ягон камбутӣ надошт. 100% бачаҳое мебинам, ҳавасам мебиёд, ки бачи ман нест дар пеши ман имрӯз.